Шарифзода Ҷамолиддин Сафо, номзади илмҳои таърих, директори Маркази илмии тадқиқоти пешвои миллат. Омӯзиш ва баррасии таърихи башарӣ аз ҷониби муҳаққиқони ватанӣ ва хориҷӣ тӯли 100 соли охир нишон медиҳад, ки дар радифи дигар халқиятҳои тамаддунофар миллати тоҷик бо фарҳанг ва тамаддуни хосаи худ дар саргаҳи тамаддуни башарӣ қарор дорад ва дар марҳилаҳои мухталифи таърихӣ миллати тоҷик тавассути нобиғаҳои худ, фарзандони фарзонаи худ, ки дар саҳнаи илму ирфон хеле муваффақ шуданд, тавонистааст, ки дар рушди тамаддуни башарӣ нақшгузор бошад. Ва имрӯз истиқлоли давлатӣ бори дигар ба мо имкон дод, ки мо ба намун таърихи зиёда аз 6000 солаи худ рӯ биёрем, арзишҳои фарҳангӣ, арзишҳои тамаддунии ниёгони худро аз нав эҳё намоем, ки анамин арзишҳо миллати тоҷикро имрӯз ҳамчун як ҳайати этникии хоса, як миллати тамаддунофар ва мутамаддин муаррифӣ менамояд. Албатта дар саргаҳи эҳёи арзишҳои миллӣ, муаррифии таъриху фарҳанги миллати тоҷик дар сатҳи байналхалқӣ пеш аз ҳама сиёсати хиратмандона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Маҳз ана ҳамин сиёсати фарҳангпарварона ва эҳёгаронаи таъриху фарҳанги ниёгон имкон дод, ки дар муддати истиқлоли давлатӣ мо миллати тоҷик бори дигар ба ҷомеаи ҷаҳонӣ мутамаддин будани худро собит намоем. яке аз унсурҳои фарҳангу тамаддуни таърихи зиёда аз 3000 солаи ниёгони тоҷикон ин ҷашни сада мебошад, ки дар радифи дигар ҷашнҳо ва унсурҳои тамаддуни ниёгони тоҷикон, махсусан ҷашни наврӯз, ҷашни тиргон, ҷашни меҳргон қарор дорад. Ва албатта доир ба таърихи ташаккул, яъне пайдоиши ҷашни сада миёни муҳаққиқон дар ин хусус ақидаҳои мухталиф вуҷуд дорад ва мо бештар такя мекунем ба ҳамон манбаъҳои муътамади таърихие, ки бевосита аз таърихи ташаккулёбии ҷашнҳои миллии ниёгони тоҷикон ба мо қисса мекунанд. Ва албатта ҷашни сада дар форсномаи Ибни Балхӣ, дар Шоҳномаи Фирдавсӣ, дар дигар манбаъҳои таърихӣ ба таври хеле мушаххас таърихи ташаккулёбиаш, таърихи паҳншавӣ ва чӣ гуна аз ҷониби ҷомеа таҷлил намудани он инъикос гардидааст. Ва мин баъд аз ҷониби муҳаққиқони аслимиёнагӣ низ ин ҷашн дар баъзе аз осори онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтааст, вале дар муқоиса ба ҷашни наврӯз ва меҳргон вобаста ба ҷашни сада ишораҳо камтар ба назар мерасад. Вале новобаста ба ин метавон гуфт, ки ҷашни сада самараи ҳамон тафаккури тамаддунофаронаи миллати тоҷик дар таърихи зиёда аз 3000 сола ба ҳисоб рафта, он аз мафкураи хосаи ниёгони тоҷикон дар муддати таърих хабар медиҳад. Чӣ гуна? ҷашни сада ба монанди наврӯз ба ҳеҷ як дину мазҳаб, ба ҳеҷ як оини хоса робита надорад. ин маҳсули тафаккур ва ҷаҳонбинии дунявии ниёгони тоҷикон вобаста ба тағйирёбии ҳолати табиат аст. яъне ниёгони тоҷикон, ки мардуми кишоварз, мардуми бумӣ ва дар соҳили дарёҳо зиндагӣ мекарданд, онҳо ҳамон вобаста ба касбияти худ табиатро меомӯхтанд, ки вобаста ба ҳамон касбият, вобаста ба мавқеи ҷойгиршавии худашон бояд, ки ҳодисаҳои табиӣ барои онҳо равшан бошад. махсусан кашфи наврӯз, кашфи меҳргон, сада, тиргон, ҳама ин алоқамандӣ дорад ба ҳамон касбу кори ниёгони тоҷикон, ориёиҳо. ва дар тамаддуни тоҷикон оташ, замин, об, ҳаво ино унсурҳои муқаддас ҳисобида мешаванд. мо агар ба фалсафаи наврӯз ҳам рӯ биёрем, ба фалсафаи меҳргон ҳам рӯ биёрем, дар ин фалсафаҳо ба монанди фалсафаи худи сада, замин, оташ, об, ҳаво муқаддас ҳисобида мешавад, чунки инсон ба яке аз ин мавҷудот зиндагӣ карда наметавонад.
албатта арҷ гузоштан ба замин, ба об, ба ҳаво, ба оташ, ин нишонаҳои хоси худро дорад. ва имрӯзам мо агар баъди 3000 сол ҳам бошад, бори дигар имрӯзам мо гуфта метавонем ки бечор унсур на дар асри 21 ва на дар асри масалан 3 то милод зиндагӣ карда намешуд. Бинобар ҳамин ин маҳсули мафкураи ҷаҳонбинӣ ва дунявии неоёни тоҷикон ориёиҳо ба ҳисоб рафта таърихи зиёда аз 3000 сола дорад ва албатта раванди ҷашнгирии ҷашни сада ба моҳи баҳманмоҳи ориёӣ, яъне аниқтараш ба 10 моҳи баҳманмоҳ ки имрӯз ба солшумории милодӣ ба 30 январ рост меояд, таҷлил карда мешуд. ва албатта ин нишоне аз наздик омадани ҷашни Наврӯз буд. Яъне дар байни ҷашни Наврӯз ва сада зиёда аз 50 рӯз фосила буд ва деҳқонӣ ки касбу кори асосии неоёни тоҷикон ориёиҳо ба ҳисоб мерафт, бинобар ҳамин барои омодагӣ ба кишту кор аллакай дар ҷашни сада яъне оташро бармеафрӯхтанд ба хотири гармӣ, ба хотири рӯшноӣ, ба хотири пирӯзии гармӣ бар хунукӣ, пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, пирӯзии қувваҳои некӣ бар бадӣ. оташро ҳамчун рамзи марказии ҷашни сада меафрӯхтанд ва ин нишонаи он буд ки ҳар чӣ зудтар фасли гармо падид ояд, то ин ки ҳамон неоёни тоҷикон ориёиҳо ба кишту кор оғоз намоянд. ва албатта дар фалсафаи ҳам зардуштия ва ҳам фалсафаи то зардуштии ориёӣ ҷашни оташ рамзи покӣ буд, рамзи пирӯзии некӣ бар ҷаҳолату бар хуруфот буд. бинобар ҳамин мо агар ба таърихи то ташаккулёбии дини зардуштия назар афканем, яъне таърихи ҳам Наврӯз, ҳам ҷашни сада, оташ аллакай рамзи муқаддас дар фалсафаи неоёни тоҷикон ҳисобида мешуд. ва бинобар ҳамин оташ дар меҳвари ҷашни сада қарор дорад ва он натиҷаи ҳамон рушди мафкураи илмӣ ва дунявии неоёни тоҷикон аст ки онҳо аллакай тағйирёбии табиатро тавассути омӯзиши ҷирмҳои осмон, тавассути ҷирмҳои улуми астрономӣ аллакай ҳаскит карда буданд ва чӣ хеле ки имрӯз мо ба фаслҳо як солро ҷудо кардаем, неоёни тоҷикон низ ҳамон як солро ба фаслҳо ҷудо мекарданд вобаста ба касбу кори худашон ки то ин ки дар зиндагӣ муваффақ бошанд. бинобар ҳамин имрӯз таҷлил намудан ва эҳё намудани ҷашни сада дар замони истиқлоли давлатӣ ва дар як ҳавзаи хеле васеъи таърихӣ ҷашн гирифтани он биён аз Тоҷикистон, ҳатто дар байни тоҷикони масалан минтақаи Хӯросон, имрӯз Афғонистон, минтақаи Эрон ва то Осиёи Хурд имрӯз ҷашни сада таҷлил карда мешавад ва ҳатто дар минтақаи Қавқози Федератсияи Русия низ ҷашни сада таҷлил карда мешавад бо шаклу хусусиятҳои хоси худ ки нишоне аз ҳамон густаришу рушди тамаддуни неоёни тоҷикон дар минтақаҳои мухталиф аст ва албатта ин шаҳодат аз он медиҳад ки неоёни тоҷикон тавонистанд ки ҳамон унсурҳои фарҳангӣ, унсурҳои тамаддунии худашонро берун аз минтақаҳои зист ҳатто паҳн намоянд, густариш ёбанд. ва албатта эътирофи қабули чунин унсурҳои фарҳангиву тамаддунии неоёни тоҷикон аз ҷониби халқиятҳои дигар шаҳодат аз он медиҳад ки ориёиҳо тавонистанд ки бо мафкураи худ, бо намуд ҷаҳонбинии хосаи худ ҳатто ба фарҳангу тамаддуни халқиятҳои ҷудогонаи ҳамҷавори худ таъсир расонанд. ва имрӯз эҳёгардидани ҷашни сада дар замони истиқлоли давлатӣ падидаи хеле бузург аст. ин падида бори дигар аз тамаддунофар будани миллати тоҷик, аз фарҳангӣ будани миллати тоҷик, аз таъсири фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик ба дигар халқиятҳо шаҳодат медиҳад. бори дигар ҳамин сада исбот мекунад ки миллати тоҷик халқи бумнишин аст, яъне бумӣ аст, кӯчманчӣ нест, муқимӣ аст, шаҳрсоз аст, тамаддунофар аст, дар соҳили дарёҳо зиндагӣ мекард ва касби асосии миллати тоҷик дар гузаштаи начандон дур деҳқонӣ, ҳунармандӣ, шаҳрсозӣ ва муқимӣ буд. бинобар ҳамин
ҳам Сада, ҳам Наврӯз, ҳам Тиргону масалан Меҳргон аз муқимнишин будани тоҷикон, аз шаҳрсоз будани тоҷикон, аз кишоварз будани ниёбони тоҷикон хабар медиҳад. Бори дигар собит мекунад, ки ниёбони тоҷикон аз ҳеҷ куҷо ба Осиёи Марказӣ ва Эрон наомаданд, балки ин минтақаи таърихии онҳо аст, ин сарзамини ниёбони онҳо аст ва ҳамин аст, ки имрӯз дар ҳамин ҳавза унсурҳои фарҳанги ориёӣ, махсусан ҷашни Сада, Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон дар сатҳи хеле баланд таҷлил мегарданд ва бори дигар аз миллати фарҳангӣ, аз миллати мутамаддин будани ниёбони тоҷикон хабар медиҳанд. Ин ҳама албатта аз анамун ташаббусҳои фарҳангпарварона, аз ташаббусҳои эҳёгаронаи сарвари муаззами миллати тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин марҳилаи ҷаҳонишавӣ, дар ин марҳилаи ташаккулёбии падидаҳои номатлуб дар раванди ҷаҳонишавӣ хабар медиҳад ва албатта имрӯз анамин эҳёи чунин унсурҳои фарҳангӣ дар рӯёрӯи тамоми падидаҳои номатлуб миллати тоҷикро ҳифз мекунад ҳамчун миллати мутамаддин ва имкон медиҳад, ки мо ҷавонон насли наврасро дар роҳияи арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, ба арзишҳои фарҳангӣ ба камол расонем ва тавонем, ки дар ташаккули худшиносӣ ва худогоҳии миллии насли наврас, ки ояндаи босуботи миллати тоҷик ва Тоҷикистони соҳибистиқлол аз онҳо вобаста аст, саҳмгузор бошем.